салом алейкум бачакои чордаҳум лайкҳоро бизанед. ака алиҷон, ака алиҷон аҷои ина бачаҳои чордаҳум лайкҳоро бизанед. бачакои қирғани бардар қирғани хидмона чордаҳум аҷи чордаҳуми ина бачаку ай пеши калхонаи равшан буда лайкҳоро бизанед. видеои нав мекунем шумо намя и бардар телефона кредит гирифт 50% шаду 50% ба метайна кредит бе банк додамада ина бе банк бе чи додамаш ина бачаҳо кадомтон ме бозори фарғон дукони 84 бардар бозори фарғон дукони 84 магазини акай спун ба пеш бу я ой хиликш бездана арско авадай я ой хиликш бездана ина чи гуфтани бия не я лобоха телефона сема ракачки ачки тама и бардар ачки шама даки падарка мекна ку чикаре мадам беза мани гукни ина бардар чикаре ранг арнол шидам хайр амада падарка кадяка ина бардар лайкор бзен дар пани худо бошин бача сакин дар пани худо бошин баҷо бозори фарғон дукони 84 бардаро ина би